Мутаассифона, рӯзҳои охир дар байни блогерҳои тоҷик рақобату бадбинӣ ва чунон шуру ғавғое барпо шудааст, ки тасаввур карданаш бароям хеле мушкил аст. Бар зидди ҳамдигар наворҳои ҷавобӣ сабт карда, дар он бадахлоқии худро барои ҳамагон ошкор мекунанд. Инҳо ба гуноҳони кабирае ба мисли ғайбат, айбҷӯӣ, шарманда кардан ва ба обрӯи мусалмоне чанг задан ва ғайра даст мезананд ва боз ҳазорон мусалмони дигарро ба ин гуноҳонашон шарик месозанд, ки дар комментариҳои наворҳои инҳо ҳамаи инҳоро дида мешавад. Худи навор пур аз таҳқиру айбҷӯӣ ва шармандакунӣ ва ғайра аст. Номи навор ҳамчунин. Аз комментариҳои ин наворҳо напурсед, ки чӣ қадар бадахлоқии мардуми мусалмони тоҷик дар он ҷо дида мешавад. Паноҳ ба Худованд. Паёми ман барои тамоми блогерҳои тоҷик аст, ки ин фитнаро барпо кардаанд, ҳоло он ки метавонистанд ин фитнаро дар байни худашон ҳал намоянд, на ба тариқи наворҳои ҷавобӣ, ки боз ҳазорон мусалмони дигарро дар гуноҳонашон шарик месозанд. Ин бародарон дар наворҳои ҷавобиашон ва низ комментаринависон чанд гуноҳи бузургеро муртакиб шудаанд, ки хатарноктарини онҳо шарманда кардан ва ба обрӯи касе чанг задан аст. Ман номи касе аз онҳоро дар ин ҷо ёд намекунам, зеро ки намехоҳам ба иззати нафси касе бирасам, вале ба таври умум барои онҳо мегӯям, ки аввал айби ӯ шуду айби ман нашуд, фалонӣ чӣ гуфту ман чӣ гуфтамро яксӯ гузоред ва ин ду ҳадиси гуҳарбори паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васалламро хуб гӯш андозед. Паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам мефармоянд: «Вақте маро ба меъроҷ бурданд, аз канори мардуме гузаштам, ки нохунҳое аз мис доштанд ва бо он сару рӯй ва синаи худро мехарошиданд. Аз Ҷабраил алайҳиссалом пурсидам, ки инҳо кистанд? Фармуд: инҳо касоне ҳастанд, ки дар дунё гӯшти мардум мехӯрданд, яъне ғайбати мардум мекарданд ва ба обрӯву номуси дигарон чанг мезаданд, яъне ба дунболи айбҳои мардум ва беобрӯй кардани онҳо буданд». Ривояти Абу Довуд, ҳадиси рақами 4878. Ва низ дар дигар ҳадис паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам мефармоянд: «Хуну мол ва обрӯи ҳар фарди мусалмон бар мусалмони дигар ҳаром аст». Ривояти Муслим. Бародарони азиз, шумо бингаред, ки дар ин ҳадис паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам обрӯи як фарди мусалмонро дар баробари хунаш қарор додааст. Пас вақте обрӯи касеро мерезӣ, гӯё хуни ӯро мерезӣ ва гуноҳи резондани хуни мусалмонро ба дӯш мегирӣ. Аз ҳар яки шумо муаддабона дархост мекунам, ки ба хотири ризои Аллоҳ ин ҳама наворҳои ҷавобиятонро, ки дар он ин ҳама гуноҳонро содир кардаед, аз саҳифаҳои интернетӣ нест кунед. Гуноҳи резондани обрӯ, ки хеле гуноҳи бузург аст, вале онро дар маърази тамошо мондан бадтарин ва зиштарин гуноҳ ба шумор меравад. Хуб андеша кунед ва оқибати онро хуб ба ёд дошта бошед. Вассалому ала ман иттабаа алҳуда. Дорам гуноҳи беадад, ё Раб, маро расво макун. Аз лутфи ту хоҳам мадад, ё Раб, маро расво макун. Ай холиқи арзу само, ай мушфиқи шоҳу гадо, ҷурми